Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро. Ман Абдулғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Рости гап, саҳар монда як бародар муроҷиат кард 3 моҳ пеш имзо мондагӣ дар як протоколе ки баъд 2 моҳ праваша лишад кардан. Ман ҳозир подробно мефаҳмонам, илтимос дар дигарро расонед. Рӯз то рӯз шумораи ҳамин хел шикоятҳо хеле зиёд шудааст дар масъалае ки ҳуҷҷатҳои ронандагии мардума лишад мекунанд. Мисол тоҷикора, узбекора, дигар миллатҳое ки забони русиро намедонанд, қоидаи роҳа намедонанд ва дигару дигар мехезанд ҳар чида имзо мекунанд. Илтимос дар ҳама расонен дар ҳолате ки шумо ягон нарушения мекунед, протоколда просто так имзо накунед, хонен ку шумо да чӣ меган. Нигоҳ кунед. Мисол меорем, шуморо ман мекунанд. Ҳамин бародара 2-3 моҳ пеш дар газел ман кардаган моҳи август аз сабаби кадом нарушение ана протоколш составид мекунанд, меган дар ҳамин ҷо имзо мон. И бародарам нахонда имзо мемона, баъд 2 моҳ мекапанаш праваш лишад 30 000 штраф. Ва дар ҳолате ки шумо агар каршеринг бошен 165 000 шуморо каршеринг штраф мекунаду 30 000 давлат, 195 000 штраф мешавад дар номи шумо. Барои ҳамин илтимос бародаро, дар ҳолате ки нарушения мекунем, регистратсиятон ба зада нест, фартон кор намекунад, ремень кардагӣ нестин, светофор да мерин, ки ҷой да мерин, намерин, чӣ гапе мешава, якум очад нарушад накунен ва дуюм вақте ки нарушад ки карден, илтимос ҳамун протоколтона хонен, ҳар чида имзо накунен. Чизеро ки намефаҳмен, я ёру рафиқ, я бародар, я ҳамкоре ки мисол уруса ё ки забони русиро медонад, ба ваё сурат гирифта равон кунем, баъд имзо кунем ва ё бояд шуморо ждат кунанд гаё. Айрӯи қонуни Российской Федератсии бояд ждат кунанд. Чизе ки шумо намефаҳмед, бояд шумо да переводчик предоставид кунанд, запис кунанд камера кати. Ё ки дар дигар ҳолат, яъне шуморо манъ мекунанд, мебинад ки шумо сахт монда шудагин бародаро. Сахт монда шудагин мега ки ягон чиз задагӣ, мисол наркотический. Шумо мегем не, ман монда шудагим. Мега биё берем духтур проверка мекунем. Шумо майли мегем, басини шумо мегам мера уҷа 5-6 соат вақта мегирад, дар ҳамин ҷо имзо мон ҳеҷ намекунад. Шумо майли мегин, имзо мемонен, ҳамон имзои мондагӣ шумо уҷа праватон 1,5 сол лишад мешава, ана 30 000 дига штраф. Баъд 1,5 сол бояд шумо уҷа экзамен айсар биспорен, правара бигирин. Як бори дига внимательно бародаро, тамоми ронандаҳое ки дар Россия ҳастанд расонед. Қонун айрӯи статьяи 12.26 части 1, 12.26.1 хотя бы ҳамира шумо хонен, агар диден имзо накунед. Барои чӣ ки и отказ аз гузаштани медобследование айрӯи қонуни Российской Федератсия. Дар ҳолате ки шумо дар ҳамин чиз имзо мекунед бародаро, отказ мекунед, автоматически правои шумо лишад мешавад 30 000 штраф. илтимос дар дигарро расонен, ҳар коғаз, ҳар бумага дар мисол имзо накунен, нарушад накунену забони русиро ёд гирен. Аллоҳ нигаҳбонтон. Ассалому алейкум.